ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо WhatsApp подлиса кунем. Марҳамат, рафтем. Якум квартираи фурӯшӣ. Якум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон аст ки духонага квартира аст. Дар сеюм ошӯна қарор дорад ки доми се ошӯна дом аст. Духонага квартира, ошхона, баня, кухни ҳамаш отдельно аст ки 50 квадратный метр открытый лестница. даруни хонаҳо шпаклёвка ҳамаш ремонт кардагӣ аст. унитаз, пунитаз, яъне ки термис ҳамаш қоидави дӯстони азиз, яъне ванна установка кардагӣ ҳаст. бо нархи 165 доллар сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд савдо ва муомилам дорад. кадоми конкретно мехарад, боз арзон мешавад. ҳамин номро дар занг занед, бо дигар маълумот шавед. агар ки хоҳед хонаҳои кредитам ҳамин акада навастройкошам дорад ки мисол кредит навастройка ки ремонтош бучудагӣ нест, ба шумо мефаҳмонад. кадоми ин квартира мехарад, ин фақат суи наличкаи арзонтар када метиҳад. марҳамат, тамос гирен, бештар маълумотша гирен. шумо агар хали квартираҳои фурӯшӣ, замин, хона, мошин, мағоза, техника дошта бошед, дар номери имо WhatsApp рой кунем. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силикаи навори моро дар WhatsApp имотон подлиса кунед. раҳмат барои дастгириётон. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, дар ноҳияи Сарбан, яъне ки шаҳраки Левакан, деҳаи вахши поён. номи пешинаш Келасободам меганаш. 6 сотиқ замин дорад ки як ду дархона қатъи каледор, амихе чӯ фундаментош рехта аст. гирди хона нимаш маҳкам аст. хоб дӯстон, дар инҷа обсве дорад, мактаби замонавӣ ва балнисаи калон дар наздикии ҳамин хона уже кадагӣ ҳастанд, мағоза ҳамачиш дорад. хоб нашод ҳуҷҷатош мегӯяд, ҳуҷҷат маслиҳат мекунем, ҳуҷҷат ча мегӯяд, кадам метем, иш бо маслиҳат аст. нархаш 95 доллар сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ҳам дорад. ҳамин заминам мо рости гап дина реклама кардем, просто номероша хато рӯй карда будиян, номера хато задаям. мо инҷа ҳеҷ кас занг зада натавонед бардодан, кадомтон агар харидор бошед, на номерошон кор мекунад. имо WhatsApp доранд, сета номеро, ҳардуш ин номерошон кор мекунад. кадомтон конкретно мехаред, ҷои беҳтарин аст, фундаментош рехта, гирдаш нимош маҳкам, як хоначам дорад. марҳамат, тамос гирем, ба шумо арзон када метиҳам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар деҳаи Раҳимбердӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон 5 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёр, ду дар хонаш уже барои зиндагӣ ҳаст. яъне ки фақат ҳамин хонаҳоро мега дарунш ремонт нокарда мега, беруншон ҳамаш кадагӣ аст. дурун яъне ки монтаж пантаж дорад, фақат як рангу бор ҳамин хел коро дорад. дар инҷа обсве дорад, дута патва, дута каладовка, ҳамин хел чизо дорад ки лаби об аст, оба пеш хона мегзарад, ҳамаш 100%. бо 2 сотиқ дигар заминам дар баҳршам аст ки ваяшам мегӯяд ки ҳуҷҷат када метавонанд ки гиранқатиён ки ваям қатиён ҳисоб мекунанд. ғайра 5 сотиқ бо 2 сотиқ дар барш аст. гирди хона маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ аст. срочна сум дар кора мега, бо нархи 125 доллар сомонӣ мефурӯшем. боз арзон ва муомила дорад ки дар ин рақамошон имо WhatsApp пайваст доранд. кадоми то ки ҷоша ки нафҳамдем, марҳамат, рақамошон мондагӣ аст. метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки лайк бепул намонед ва имконият бошад навори моро дар WhatsApp имотон подлиса кунед. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. поёни корвон, кӯчаи Гравзавод, ҳамин маълумот аст. сехонага квартира аст бародарон, дар дуюм ошина қарор дорад ки 107 квадратный метр. даруни хона мегӯяд беҳаҷбат калона ки сехонага квартира 107 квадрат, қариб чени 4 хонага 5 хонага ҳисоб мехӯрад. доми 5 хонага мегӯяд дар, яъне ки 5 ошонай дар дуюмаш қарор дорад.
обсвет мега 24 соат аст мега канализатсияи шаҳрӣ дорад. дӯстони азиз, хона ремонти беҳтарин ҳамаш қоидавӣ бо нархи 295 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ва муомила дорад ки термиз, хоб, ошхона, баня, кухни лаби роҳ дастай ки ҷойша ки нафаҳмидем марамат тамос гирем ба шумо дигарша мефаҳмонанд ки ҳамаш қоидавӣ 295 сомонӣ. шумо агар ҳам хали квартираҳои фурӯшӣ ё ки хонаҳои заминӣ ё ки замини холӣ, мошин, мағоза ягон техника дошта бошем барои фурӯхтан, марамат суръатҳои оригиналша қатъӣ ва номерои телефон ва маълумот широӣ кунем, мо реклама фурӯшда мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи дучанора гуфтагӣ аст соҳибшур. 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор баня, кухни дар дурашда пешхонаш бо хали навес кардагӣ аст, подвалам дорад. ремонт кардагӣ мега соҳиби хона хай дуруни хонора сураташ нест, не ки ремонт мега дорад ва душам дорад дурнушта. бо нархи 200 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. савдо ҳам дорад бо нархи 200 000 сомон. савдош дар назди хона. биен аз пеш бинен мега бо савдо дорад, яъне ки маълумоти пураша ба телефон ба шумо мефаҳмонанд. марамат хай дигар маълумот гирем. фақат агар бозам такрор шавад дӯстони азиз, меҳнатҳо барои шумо аст. фақат шумо чо кунед, як лайка мони аёз зиёда набура ва навора падиса кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар пойтахт дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон канечкаи автобусо гуфтагӣ аст 37 маршруткаи 48 мегад ба пеши ҳамин дом мегзарад. духонага квартира аст бародарон, дар 5 ошина қарор дорад. 37 квадрати метре ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ҳамаш қоидавӣ отоплениям пайваст дорад. хона мегад гармай як хонага, не ки духонага кардагӣ мега соҳибшон. техпаспорт ҳуҷҷат мега ҳамаш 100% мега дорад. хоб бо нархи 285 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо савдо 37 квадрат метр духонага 285 сомонӣ. савдош дар назди квартира. ба кадоми шумо ки агар ки маъқул боша, маълумот метавонед ки дигар маълумоташа аз соҳибашон гирем, фақат барои одамони харидор хай далши дастгирӣ кардана. дӯстони азиз, хеле ки гуфтам тона аз ёдтон набарорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон. куҷо шуда нагуфтям, фақат ноҳияи Хурӯсон мега, не ки хона веремика, не ки замини обия мега соҳибшон. срочно мега бо нархи арзон мефурӯшем. 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хонаи веремика дорад. кухни, баня, ошхона хе веремика ҳаст бародарон ки замини обия мега галауни. нархаш арзон ки 70 000 сомонӣ. боз савдо ҳам дорам мега, хай бо маълумотҳои аниқи пураша аз соҳибашон мегирем. номерои мегафон аст, дар поён навистагӣ аст. марамат дигар маълумота гирем, кадоме ки аз территорияи ноҳияи Хурӯсон ҳамихел замин мехарида бошад, ҳамихел хона мехарида бошад. марамат занг занед. шумо агарам хали хонаҳои фурӯшии арзон, хонаҳои дигар хел қимат ё ки ягон чиз дошта бошед рекламада, сурат маълумот ва номери телефонтон роӣ кунед. мо инам хел дар реклама, яъне ки эълонда албатта мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пойтахт дар 103 микрорайонда қарор дорад. як хонага квартира аст дӯстон, дар 4 ошина қарор дорад. доми 5 ошина аст ки дар 4 қарор дорад. 36 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кухни, термис, отопление ҳамаш пайваст ки обош мегад напорш баланда мега об пастени ҳастай. доми 5 ошинаи панелния. дар пеши дом мега боғчаи кӯдакона ва ҷои пиронсолон, ҳамихел ҷои отдих, дамгирӣ ҳамаш ҳаста мега ҷои беҳтаринай барои зиндаги кардан. ҳамаш қоидавӣ дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ аст. лаби роҳ, ҷои нишастгоҳ, ҷои дамгирӣ ва барои кӯдакон ҳамаш қоидавӣ дорад. хай бо дӯстон аз дигар маълумотша хатон мегирем. бо нархи 285 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз савдо ҳам дорад. маълумот рақамошон аст, метавонем бештар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст соҳибшум. 4 сотиқ замин дорад. 4 дар хона кардагӣ аст. ремонти хона миёна аст мега. гирди хона маҳкама, дарахтони мевадиҳанда дорад. рӯи ҳавлӣ шебен рехтагӣ, ошхона, баня, кухни, дегдонхона дорад. хонаҳо ремонтшон хай падабои тайёра дӯстони азиз, хай кадомиша
хитон бо бачи хеле бадили хитон ремонт кунен бояд ага катам дорад бо нархи 230,000 сомонӣ ки ҷои шомасуда нафтар аз лаби роҳ неки камтар дарунтар ҳастад. Хонаи заминӣ бо нархи 230,000 сомонӣ. Агар ки ба шумо ки маъқул бошад ягон ҷа ки нафаҳмидошед марамат тамос гиред ба шумо маълумотои пурраша мефаҳмам ва кадоме ки наличи мехара мегӯяд арзонтар када метиҳем. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва навори моро дар ватсапи мотон поделиться кунед. квартираи фурӯшӣ аст бародарон инам қарор дорад дар райони шомасуда қарор дорад ки духонага квартира дар якум ошина 49 квадрати метр ки дарунаш калон аст. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, телевизор, холодильник, стиральная машина, термиз, антенна, диван, кресла, стол, стул ва ҳамин хел чизост мега ҳамаша бо ҳамаи чизи чораш мега мефурӯшем. хоб хона ремонти чӣ хел десте ремонти хуб аст барои зиндагӣ кардан мешавад бо нархи 270,000 сомонӣ. наздашда мактаб ва бозорча ҳамин хел аст мега маршруткаи 16 мегзарам мега ба пешид ҳамин ориентир. хоб бародарон хай маълумотош бисёре аст ҳамаашро гуфта наметавонем ба кадоми шумо ки маъқул аст марамат метавонед ки дар рақамошон тамос гирифта бештар маълумот чагиред. номерош тисела срочта мега бо савдо ҳам мешавад. дидед хай домош чӣ хел аст дар сурат ҳамаш маълумот ҳаста. ба шумо ки маъқул бошад марамат тамос гиред. аз шумо хоҳиш ки фақат одамони харидор мега занг зананд. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшонда қарор дорад. куҷош дар нагуфтен аз соҳибашон маълумотои бештарша мегирем. духонага квартира аст дар ҳафтум ошина қарор дорад 54 квадрати метр ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз дорад. бо нархи 280,000 сомонӣ мефурӯшад ки бо савдо ҳам мешавад. духонага квартира ҳафтум ошина 54 квадрати метр. обсве тамом шуда ремонти беҳтарин марамат кадомто мехай 280 сомон бо савдо ҳам дорад. аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед ва силкаи навори моро имконият бошад дар ватсапи мотон поделиться кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт яъне ки дар 91 микрорайон уфтагӣ аст соҳибшон ки ҷойша ки нафаҳмед аз соҳибашон мегирем. якхонага квартира ки не ки духонагаш кадаги мега соҳибшон дар 4 ошина қарор дорад 45 квадрати метр. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз ҳамаш қоидавӣ ремонти беҳтарин кадаги аст соҳибшон. бо нархи 350,000 сомонӣ мегӯяд мефурӯшем ки хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. ҷои беҳтарине ки 45 квадрати метр духонага 350,000 сомонӣ аст бародарон. хоб акн ашод ки намедонам ки арзона қимата хутон хулоса барои ҷои сода мегӯяд хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. марамат хабу тамос гирен бештар маълумот гирен. шумо агарам хари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, мағоза, техника чизе ки дошта бошем барои фурӯхтан марамат сурат ва маълумот чорой кунем. мо фурӯшда рекламада мегузорем. ин бод 12 хонаи фурӯшӣ мо то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.